маъшуқа чӣ лозим вақте ки мард зан дорад? хела сабабҳои зиёд дорад, вале якчандта сабабҳои маъмул аст, ки якум ин низкая самооценкаи ҳамон мард, яъне ки худбаҳодиҳии пасти мард сабаб мешавад, ки вай хиёнат мекунад. Дуюмаш қаҳру ғазаб нисбати ҳамсар. вақте ки на он қадар муносибатҳо хубанд бо ҳамсар, ин мард ҳамихе гӯё ки аз ҳамсараш қасд мегирад. Ва сеюм сабабаш ин албатта ки ҳиссиёти нав. вақте ки як зани нав аст, дар онҷа меҳрумуҳаббат, медови месяц, дар онҷа мард худашро дигар хел ҳис мекунад, дар онҷа мардро мехоҳанд, мард ҳурмату эҳтиром мебинад, мардро ҳамеша дар онҷа мунтазиранд ва ҳамин ҳиссиётҳои ошиқӣ, ҳамин хел ҳиссиётҳои хуб ин мардро ба ҳамон тараф мекашад. албатта ки ман тарафдори ҳамчунин муносибатҳо нестам. ҳамеша хиёнат масъулияташ дар гардани хиёнаткор аст, барое ки вақте хиёнат шуд бештари занҳо худашонро гунаҳгор мекунанд. барои ҳамин вақте ки агар дар оила муносибатҳо на он қадар хуб аст, бояд ҳам зан ва ҳам мард кӯшиш кунанд, ки болои муносибатҳояшон кор кунанд ва ҳамон ишқу муҳаббате ки аз рӯзи аввал буд дар байни онҳо то охир нигоҳ доранд.